дар доираи эълон гардидани озмунҳои ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст илмфурӯғи маърифат ва тоҷикистон ватани азизи ман таҳти унвони донояк кормандони радиои суғд байни кӯдакону наврасон озмун ба роҳ монд. даври дуюми озмуни мазкур дирӯз дар китобхонаи вилоятии бачагонаи ба номи аминҷон шукӯҳӣ бо иштироки роҳбарияти китобхона, кормандони радио, китобхонаҳои фаъоли китобхона ва иштирокчиёни фаъоли озмун баргузор гардид. сиёсати маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон имконият фароҳам овард ки кӯдакону наврасон дар фазои сулҳу ваҳдат ва истиқлоли комили давлатӣ аз тамоми шароитҳои хуби донишомӯзӣ истифода бурда савияи дониши худро мукаммал намоянд. шаҳодати ин гуфтаҳо иштироки фаъолонаи кӯдакону наврасон дар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявиву байналмилалӣ ва ғолиб омадани онҳо дар ин гуна озмунҳо аён мегардад. тавре ки сарвари давлат ҳама вақт таъкид медорад кӯдакону наврасон ояндаи фардои давлату миллати моянд. аз ин хотир ба таълим, тарбия ва ҳаёти онҳо ҳамеша таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намоем. озмуни донояк низ дар тарбияи ватанпарастиву соҳиб маърифат гардонидани қишри ояндасози ҷомеа ҳамчун минбари озоди истеъдодҳои наврасон мусоидат мекунад. бояд гуфт ки ба истиқболи 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва бо мақсади баландбардоштани савияи дониши насли наврас тарғиби мутолиаи китоб байни хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва дарёфти беҳтарин истеъдодҳо аз байни кӯдакону наврасон ин озмун ба роҳ монда шуд. дар озмуни донояк кӯдакону наврасон аз синни 6 сола то 14 сола иштирок карда лаёқати худро дар ҳама самтҳо муаррифӣ намуданд. ман китобхониро дӯст медорам. ман дар озмуни фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст иштирок карда дар мактаб ҷойи аввалро ишғол кардаам. ман 60 китоб ва 60 шеър азёд кардаам. ман ғолиби озмуни донояк аз барномаи ояндасоз дониста шудаам. сабқати дониш нишон дод ки кӯдакону наврасон ҳанӯз аз синни хурдсолӣ ба мутолиаи китоб ва омӯхтани касбу ҳунарҳои гуногун ба ғайр аз шавқ доштан маҳорати худро муаррифӣ карда метавонанд. бояд гуфт ки озмуни донояк тариқи барнома барои кӯдакону наврасон ояндасоз ки рӯи мавҷи 101.1 FM пахш мешавад ҷараён дорад. мо кормандони радиои суғд тасмим гирифтем ки аз барномаи ояндасоз озмуни доноякро эълон карда бошем ва дар давраи моҳҳои июн, июл, август ва сентябр кӯдакону наврасон дар барнома бисёр фаъол буданд. байни онҳо мо тавонистем истеъдодҳои навро дарёфт карда бошем ва имрӯз ҳамин озмунро ҷамъбаст кардем ки байни ғолибон нафароне буданд ки аллакай ғунчаҳои умеди боғи адабиёт дониста шуда китоби худро нашр кардаанд. гуфтаниам ки дар озмуни донояк наврасону кӯдакон метавонанд минбаъд низ иштирок намоянд ва ташаббус ва пешниҳоди бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро дастгирӣ намоянд ки ин барои наврасону кӯдакон як имконияти донишомӯзиро фароҳам овардааст. байни иштирокчиён наврасони соҳиб истеъдод ёфт шуданд ки аллакай дар замони хурдсолӣ соҳиби касби муайян ва маҳорати хосии донишандӯзӣ мебошанд. яке аз чунин наврасон Юнусҷон Ҳоҷиев мебошад ки то ба имрӯз дар филмҳои тоҷикӣ нақшофарӣ намуда ҳоло ровии барномаи афсона аз мавҷи радиои Кони Бодом мебошад. ӯ шукрона аз ватани ободу озод ва соҳиб истиқлоли тоҷикон ифтихор мекунад. ман дар барномаи ояндасоз озмуни донояк иштирок намуда ғолиб гаштам. тоҷикистоне ки бароям бузургтарин сарват, муқаддастарин неъмат ва азизтарин дорои қимат дорад. ин сарзамин як ёдгорист аз ниёгони бузургу хурраманд ки бо ору номус барои дар даст дорем. имрӯз мебинам ки ҳама дӯстону бузургонатро аз нав ба назар хондаӣ ва ба номашон боғу гулгашту хиёбонҳо оростаӣ. барои рӯдакию бо алию сино ҳофизу хайём ва ҷоми боз минбарҳо додаӣ. барои айнию турсунзода ва бобоҷони ғафур ки номи тоҷикро ба олам маъруф гардонданд оғӯш кушодаӣ. аз онҳое ки барояд ҷонфидоо карданд ёд бикунем ва чун гавҳараки чашм ҳифз намуда чун ҷон дӯсташон медорем.
آنها که امروز سربریش را فرزند بزرگ خلق تاجیک محترم امام علی رحمان به عهده دارند. баргузор намудани чунин чорабиниҳо барои баланд бардоштани савияи дониш, маҳорат, малака ва тарғиби китобу китобхонӣ байни насли ояндасози ҷомеа замина мегузорад.